ҳаёдам намерава охир он дидор гапҳоеро зади румда ки баданеш дор дурӯғ буд гиряҳот ови чашмот қатору мӯҳои тиллоид мадашид бандидор ба ҷои дастои майдачат да дастам беламор ҳозитане ором мекнама шишаи хафдор аёд намера қасамот сардатон мехраб пафтор вақте дигаши нисбатам паходка ва рафтор кабутари ма ба осонӣ парвоз кади дилма була кади хаёлат кори соз кади ранга мебардорад вақте пешиш ноз кади ай баҳри ма гузашти дила барош боз кади аллоҳ шоҳид ошиқам дар тори мӯи сарат барои хуби хита гуфтам либоси тоҷики танат ба дар накава накаш румолаи сарат нияти ма ҷиддӣ буд мекардам тараам сарам орзуҳома гирифти зади иния пада салон рафти макияж расиди асабда қичоқи патсану селфи пост инстаграмда да то дачид макантарак бастам ғам гапи хита прав донисти гум кади тарбията пишокои мужикит кам буд ёд гирифти яққората байнда барқаскорӣ ва кидата ҷангр аз боршид гапногир шабгарда удагона ёфт ҷидошид ура мефори дигачи мара мефори дигачи мухлис бо диққат гӯш ка манакадестам пиначи гапи ма пофигу дар ишта ишқ азад қайчи свободна ад нашени фори душ номуси ғайҷи мехост озод боша зана маникюра лабо бо текса помада дигачи гуму ашура чема эҳтиёт мекард нохуни дароз прилакша нагум қошои таранга миҷаҳои дарозша сарш намедид румола вешна ба муҳитид бадана дид лубои либоса ғайра тоҷикӣ у формае мепӯшидад уже кадаи тангид ёке мехост репои ма ба ному шавахид дар бегаҳ гулият брои дам кадата гиторта дагонад репо мамона гӯшкини ғамзадата даволни ахирсанди кадеси хиёната пускай нобутима фикр ката қиёмата